дар шабакаи интернет навори муносибати дағали ронандаи нақлиёти мусофиркаш роҳ ёфт, ки мардум ба он вокуниш нишон дода аз мақомотҳои давлатӣ пешгирӣ аз ин гуна рафтори зидди ахлоқӣ намуданд. дар кӯтоҳтарин фурсат мақомоти милисия ва прокуратураи шаҳри Хуҷанд шахсияти ронандаро муайян ва нисбати ҳуқуқ вайронкунанда таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуданд. бадрафторӣ ва риоя накардани одоби муошират ҳангоми хизматрасонии мусофиркашонӣ сабаб шуд, ки нисбати ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтер Эргашзода Рамазон Боир соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз таъсиррасонии маъмурии ҳуқуқӣ кор гирад. навори муносибати дағалонаи ронанда ба шабакаи интернет роҳ ёфт ва вокуниши мардумро ба вуҷуд овард. тавре дар навор дида мешавад, ронанда Рамазон Эргашзода бо мусофирон муносибати дағалона намуда тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад. як пассажир дидуни мошинагӣ ки гапамо гирехт ки барои ҳамон аз мошин фуро омада ба пассажирон дағалона рафтор кардам, аз кори кардагим пушаймон. ҳодиса санаи 9 март тахминан соати 19 дар истгоҳи универмаки шаҳри Хуҷанд рух додааст. ронандаи воситаи нақлиёти мусофиркаши тамғаи Мерседес Спринтер, ки дар хатсайри рақами 100 хизматрасонӣ менамуд, одоби муошират ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуда, осудагии мусофиронро халалдор кардааст. бо муайян шудани шахсияти ҳуқуқ вайронкунанда барои майдаавбошӣ нисбати Рамазон Эргашзода тибқи талаботи моддаи 460 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда, бо қарори суд ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 10 шабонарӯз таъин карда шуд. ҳадафи муҷозоти маъмурӣ ислоҳи ҳуқуқ вайронкунанда аз каҷрафторӣ буда, хатои ӯро набояд дигарон такрор кунанд.